рахнагарони интернетӣ дигарбора ба иттилои Кумитаи Миллии Ҳизби Демократ дастдарозӣ карданд. Ангушти ишорат ҳам ба сӯи Русия аст. раиси Кумитаи Миллии Ҳизби Демократи Амрико гуфт дар пушти ҳамлаҳои интернетӣ рахнагарони интернетӣ таҳти ҳимояти давлати Русия меистанд. санадҳои дуздидаи ҳизбро дар саҳифаи Wikileaks дар Твиттер гузоштанд. номи рахнагар ҳам Гусифер 20 будааст. дар ҳамлаи ахир рахнагарон маълумоти молии ҳизб ва суроғаву шумораҳои донорҳои ҳизбро дуздиданд. аз ҷумла шумораи телефони ҳамроҳи Тим Кейнро ки номзад ба мақоми муовини раиси ҷумҳурии Амрикост. русияро ба он муттаҳам мекунанд ки саъй дорад ба интихоботи раёсатҷумҳурии Амрико таъсир гузорад. Дональд Трамп номзад ба мақоми президенти Амрико моҳи июл аз Русия хост ки номаҳои электронии рақиби демократаш Ҳиллари Клинтонро пайдо кунад. ва чанде пеш номаҳои Колин Павел вазири собиқи умури хориҷии Амрикоро дуздиданд ки дар онҳо генерали бознишаста Трампро расвоии миллӣ ва манфури байналмилалӣ номидааст.